Ана брато, и ҳам аз вообще сиёҳ флока хай видео кадагим чӣ дарондагим ша. Инози бинен топшора, ина шлопки пушесан бардора, почон тоза, жемпор ҳама тоза, ё боз ҳама лой мешава, ҳаматон ба худу дальше мешава. Тамошо кунед. Чӣ бигем ака? Тамоми навози. На давай қа камера ка? Баз камера баракито метакасмон. Била кепка ана гирифтем. Кепка тагирифтем? Ҳо, дамҷа. Дамҷа. Бараки да безе ба итари зура. Гӯш кун Али, ту аку пранк кардӣ, ана ки и қисми дуюм буд, ана ку нигоҳ ку қисми сеюмиш мебурояд, туро икрат на самом деле мезананд, мебинӣ ки қисми сета икрат на тури мезананд, баъд мегӣ ки о бо гап дар иҷа будай. Аколи ту пранк кардӣ, масалан аввал одамо ҳама хиёл карданд ки ҳо мурдаша пут кардиянд, бо мо видеоро дар канал фаридум. Ана ки икрат видеода ту нишон додӣ ки масалан ҳамаш дурӯғ буда, ина либосҳои ма тозай, ина шлёпком тозай, дар видеои дигарим нишон додагӣ будум. Масалан бидонем ки ҳамаи доказат кардӣ ки ҳамаи кор пранк буда. Ана ки ӯ қисми якум буд, и қисми дуюм. Ана ки қисми сеюм мебурояд, нигоҳ ку қисми сеюмда натури туро чӣ хел мезананд, ана ба ира пранк мегӯянд. Бо пранк не, жёсткий пранкш мегӯянд. Ҳозир ман инами видеоро мепартом. Ҳамаи видео агар ай 1000 просмотр боло гирифт, сеюм қисмаш мебурояд. Дар канал подписаться кунед, лайк монед, фикротонро бинависед, гапи қабеҳ нанависед, илтимос. Кадоми гапи қабеҳ нависа, ба худо месупорам ша. Гапи қабеҳ нанависед ё ки бигзаронед, бирен. Ҳамин видеоро тамошо накунед. Дидед намаем, бигзаронеш бирава. Кадоме агар ман дар гапи қабеҳ менависа ё ки видеои ман маъқулш намешава, значит ҷин дора, биравед хитона бихонед. А одамое ки лайк мемонед, фикрҳои хуб менависед, шумо ҳаматон ништиягед, саломатиятон хубай, беҳтарин инсонҳо ҳастед. Аммо шахсоне ки гапи қабеҳ менависед, шумо ҷин доред точно, бирен бихонед хитона ки ҷинтон бирояд. Ё ки тамошо накунед, бигзаронед, дизлайк монед, дизлайк бимонед, ки фоида боша ай шумо. Бизанед биред барои ростон. Боқӣ худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Видео ки 1000 просмотр гирифт, сеюм қисмаш мебурояд. Эбе як гапи дига мондад. Ман намефаҳмам ки ҳами мо нафаҳмидем, шумо дига кас будаем, мо дига кас будаем. Ҳами ҳарфҳои калон қатӣ менавистаяну нафаҳмидем, шумо дига кас будаем, мо дига кас будаем. Охир шумо наметавонед як қавми дига бошед, шумо қавме аз мо ҳастед, шумо метавонед як миллати дига бошед. Бо мисли ҳамо хурусчуҷоҳо шумо дига кас будаем, мо дига кас будаем. Лайка бизанед, мо дига кас будаем, шумо дига кас будаем. Нафаҳмидем, бо хеле балфи ҳарфҳои калон қатӣ мега, бо ҳарфҳои калон қатӣ таҷикец бояд бинависӣ.